салом ба ҳама. Мо қарор дорем дар барномаи 2 дақиқаи тоҷикӣ бо шумо ҳастам. Ман ровии барнома Қурбон Ҳакимов ва имрӯз дар меҳмонии мо Масрур, акай Масрур бо тахаллуси Масани, яке аз репероне ки бисёртар репҳои ватандӯстона мехонад ва ҳамчунин Абубакр Шеров, муҳосиб, омӯзгори фанни забони англисӣ ва мардаки ҳамакора. Ака кай меёвӣ кора мекунӣ, ман ҳайрон шудам. бор дигар шуморо ба барномаи мо хушомадед мегӯем. пеш аз оне ки мо барномаро шурӯъ мекунем, қаблан мехостем дар бораи худ каме маълумот медодед. Акай Масрур, марҳамат. салом алайкум. ташаккури зиёд барои даъват кардан ба барнома. фикр мекунам бисёр як барномаи ҷолиб аст. хай аллакай шумо муаррифӣ кардем. мо қаблан ба ҳамин реп сару кор доштем, ба хондани реп машғул будем. солҳои аз 2008 сар карда то ҳамин солҳои қариб 2020 бугем да. дар ин ҷавози пеш аз ин барнома як савол шуд ки шумо блогерен гуфтан ва фаҳмидам ки значит ин барнома бисёртар ба блогерҳо шояд дахл дошта бошад. не ки дар асл бигирем мо блогерам будем. дар ҳамин соли 2011-12 нахустин барномаҳои блогерие ки мо сар кардаги будем реперо қатӣ намедонистем ки ин блогерӣ ном дора. мегуфтем барномаи интернетӣ мекунем реперо қатӣ гуфта. мо чандта ҳамин хеле як қариб 10 та барнома сабт кардагӣ будем ки чандташам рӯи батлро дар назар дорем. не барномае ки ҳамин хеле реперо қатӣ мо мисол оид ба фаъолияти коришону зиндагишону ҳама паҳлӯҳои ҷанбаҳои хибхоб хабар ном дошт. ҳамин беҳтарин проект бигем. барои ҳамин блогерам ҳастем, хулос будем мақсад. беҳтарин. Ака Абубакр, шумо гуфтед муҳосиб ҳастед, омӯзгори забони англисӣ ҳамчун фармансист. ҳама наву диплома дорем. ҳозир бекорем. бекор даъват кардан. раҳмат калом барои даъват. хушомадед бори дигар. пеш аз оне ки мо барномаро шурӯъ мекунем, ман ба шумо қоидаҳои барномаро мефаҳмонам. дар экран ё оинаи нилгун калимаҳо бо забони русӣ пайдо мешаванд ва ҳар як шумо бояд онҳоро бо забони тоҷикӣ тарҷума кунед ба навбат. масалан, аввал калима барои акай Масрур, он кас тарҷума мекунанд. агар донистанд, надонистанд метавонанд гап зананд ки мо дигар калимаро монем. дар ин ҳолат 3 сония аз вақти акай Масрур гирифта мешавад ва навбат ба шумо мерасад. ҳамчунин дар барнома мо дорем як опсияи хуб бо номи зангула. зангула дар пеши шумо аст. шумо метавонед 2 маротиба ба рафиқон, ба наздикон занг занед дар мавриде ки агар ягон калимаро шумо надонед, аз онҳо метавонед пурсед. ва пеш аз оне ки боз илова кардани ҳастам ки дар охир мо ғолибро ин гуна пайдо мекунем. агар вақти касе якум ба анҷом расид, он нафар мағлуб дониста мешавад. новобаста аз он ки масалан акай Абубакр 10 калима ёфт, акай Масрур 4 калима, вақти шумо агар якум ба анҷом расид, акай Масрур ғолиб дониста мешавад. ҷолиби барнома дар ҳамин аст. ва ман ҳозир як калима мегӯям, шумо тарҷумаашро бо забони тоҷикӣ гап мезанед ва аз он нафаре ки ёфт якум, аз он кас мо барномаро шурӯъ мекунем. касе зудтар ё ки якум зангула аст. ҳозир ман калимаро мегӯям, касе якум зангуларо пахш кард. тайёр кунед, дастои сапалора тайёр кунед. шкаф. акай Масрур аввал буданд. барои ҳамун диге дар кор намешавад. вай дар кор меша барои занг задан. ин қати занг мезанем. ин қати занг мезанем, баъд телефон занг мезанем. шурӯъ мекунем барномаро аз акай Масрур. ман калимаҳоро ҳамчунин дар экран ҳаст. ман боз иловатан калимаҳоро мегӯям барои бинандагони мо. марҳамат, шурӯъ мекунем. калимаи аввал барои акай Масрур адрес. суроға, дуруст. калимаи дигар барои акай Абубакр аксия, иқдом. қабул аст. тез ба ҷавоб натем. барнома тез будеш. анализ, таҳлил. бача якам бара медонистем. шедем хай. анекдот. акай Абубакр бисёр калимаи ҷолиб аст. афанди? не афанди. анекдот афанди. афанди мирд рафт. ин калима чӣ меша анекдот? занг мезанем. хоб. маълими забон адаби. маълим чо кардӣ? анекдота намедонӣ? бигирам телефонмоно. набардоштам, боз иловатан метавонед занг занед.
окей масур аз ам зам нешава мешава хак чӣ мегӯ дигар дигар ҳай рафиқтон ай не хуб шаҳад ягон нафари дигар занг зан телефономро намегирам ба фикрам 5 гудок рафт тамом дига. тамом сухт подводит кардӣ Папка дигар зам. зам Газгар боз чориш мекунам фикр мекунам якум ҳарфша бигем ягон боки нест якум ҳарфиш ле латифа ҳа бурак шава раҳмат калом акай масрур омода шудем калима аптека дорухона. дорухона дуруст далши акай архив архив ин калима бойгонӣ бойгони бештар буд Хеле намешава. акай масрур баланс Тавозун. тавозун бале ин ба фикри моз барнома буд меша ака мебахше варение мураббо мураббо е бача шумо чикоре воспаление лёгких Ира савол бутен ира. Окей. не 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 шумо акай масрур илтиҳоб меган, бале, бале. хунукӣ меган. дуруст гиена гена аниқ намедонам Занг мезанед? Ин номи як ҳайвон нест? бале гиена дар ҳар як круг яктаям хеле шакал аст як роли занг зада палбом ҳаст яка чӣ хеле фарматсевтика номро та намебардора ҳамуро мегум и ама Касе Значи- аз ягон ягон духтар. арбаҷои парацетамол читрамол шондадагием дигар телефон та алло намебардора умар ами як барнома даем мо ами калимаи гена чӣ бошад тарҷумааш пафтор громки ака алло баландтар кунед бале бале қабул аст кафтор қабул тамом аст раҳмат калом Амро номеро шавадам то як мара зур омадам ба занг занем. акай масрур омода шидем дата Сана. сана таърихи рӯз дуруст индюк ин худа дафақа ҳайвонот э бача индюк Иду тазанг турмурғ кадаги уже. мешавад чӣ мешавад не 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 Чхеле мурғи тамом уже. не Мурғи. охи боли вақт аст вақт Марҷон. рафтесане ки мурғи марҷон бале дуруст аст марҷон раҳмат акай масрур Мурғи шумо да марҷон. инструксия мара занг зане мегум то метавонед занг занед Терминои маъмул калимаи шумо. духтур дар шумо қалбист о мара занг зане бигум то вақт рафтеста Дастурамал. ҳазор раҳмат какос ана калима набояд ҳеч ка надонед Во. норҷил ҳазор раҳмат дида будед чӣ калима комедия акай масрур шумо да комедия Калимаро чӣ хеле дошт? акай масрур карачи шумо намедонам чӣ хеле ва охир да мефаҳмед комедия Масҳака. қабул компенсатсия компенсатсия ҷуброн ҷуброн бале дуруст И калимаро пешакӣ медонам. Корица. корица намед занг мезанед ёки следующая мегзаронема Гузаронаш. акай абубакр Умара занг Э, бизанем. шумо да ҳозир як лаҳза культура культура е бача Занг бизар. барнома дар бораи ҳамин чизе шумора занг занам Занг бизар. Мешавад? Бача, ай ба ин калима да занг. Тамом Ага, намедонад. подсказка якта занг задам я Не, уже ду та занг занг зад, я бор занг зад. На гирифтам Не, дигариш. набардоштан намесӯза опсия нест бардора Ака. муҳим бардоранд культура ман Охи медонам молия, охи вазорати молия. ака осон ай Мара занг задист. якаш то Ака, бойната бардорем, намебардоранд культура як Вақтш тамом шуд. Ая, Шумо ба- пауза. Ма занг вақте задам. ки занг мезанам Вақт вақт тамам дорем. мекунем хая подсказка дига Театр мекунем буд сухте воқеъ. сухте ҳарфи феқат фарҳанг яка чукадите раҳмат ака Нафаҳмидистам чи хеле шид. акай масрун ало Андоз. қабул аст нежни нежни яка да калимаи нежни Шинам омадист мешавад не худа да ака Мада. не яка абубакр ҳо мулоим шинам қариб Ма бугум. Намешава. ака ман бой метум мегзаронем акай масрун калимаи шумо як нол Сифр. сифр ай тағабозӣ шуд чӣ шуд атёрка гуфти тоҷики хати намедонам мегзароне атёрка гузашт рафт Чӣ мешавад боша? калимаи дигар ҳамя Хотира. яка Ой. сахти бад да ака абубакр 11 сония дори пауза Пауза. Намедона. чӣ мешавад пауза чӣ мешавад стоп Не. бугӯя кайф кунӣ стоп рага ака Тамом шуд, вақтш тамом шуд. бой дадам значит следующий Таваққуф. бале тамом вақт мутаассифона ба анҷом мара расид нахо против ҳамиёдам акай масрур 11 калимаро тарҷума кардан ака абубакр 9 калима ки ҳам ба вақт бой дадам калимаи ҳам шумо ба ака калима. абубакр осонтар буд нисбати калимаи акай масрур мешавад ки даvom шамонем як бор то охира бурем ку чӣ хеле чӣ мешавад
ҳами агар вақт бошад Бирай реклама метавонем 49 секунд дақиқа кон тез ам хемона акай масрура ҳамаи калимаҳоро агар Биё, нигам биё. мезанем дар Ҳо, давом ҳо, мешавад. Так пауза дадем аз 1 дақиқа ира гузаронем. питание хурока ғизо хӯрока дуруст. паворот гардиш гардиш сари дуруст. паваротай поколение насл дуруст. примерно тақрибан тахминан дуруст. продукт маҳсулот бача яка бояд иҷа мешиш чеку лоиҳа маълум ака растаяни масофа ака вақт табам кунем режим хуб режим ҳам мегам реҷа реҷа мегам бале дуруст. таъмир ҳамқа таъмире кардаем таъмир дуруст. розави розови во гулоби гулоби бале ина намедонистам медонистай ку иҷа ӯзе ма вақт рамашка давраи море хай вақта наве розови вақт реперон гуфтем рамашка бобуна бале сказка афсона так сказка скидка тахфиф бале слива олу бача словарь луғат фарҳанг яка бояд иҷа бишинад сообщение сообщение. хай маълумот хабар чӣ мегам бу ам хел ҳақиқати. хат нома паёма мактуб паём мактуб состояние ҳолат вазъият так титул ҷоиза унвон ҷоиза ҷоиза тюлпан тюлпан лола гул лола ака навгав мезани боидади парвақ гав намезани вазифат идоракунӣ идоракунӣ идора молия Финанс. молия бале характер Характер. услуб хислат слад бале як калимаи дигар характеристика хислатнома хислатнома халастур муҷаррад бас ай хай бу чӣ бучида ҳамаи калимаро бигем баъд дигарода чӣ мерасад дар охир мехостем ақидаҳои шуморо нисбати ин барнома пеш аз ҳама акай масрурро табрик мекунем дар ин барнома он кас ғолиб омаданд бо тарҷума кардани 11 калима ва ҳамчунин 1 дақиқа камтар низ доштанд. акай умар шумо намедонам чӣ хел информатсия гуфтед ягон калимаро наёфтем барои он дар болои худ кор кунед хай ака птицафабрикада кор накарда шумо бояд дар ин соҳае ки кор мекунем бо маълими забони англисӣ ҳастем калимаро мумкин медонистам охи иҷа мо дар тоҷикистонем ака мо дар лондон нестем инҷо шаҳри душанбе нав мардак шокда ака сета сиаз гуфта барои ҳамун иҷа ака тоҷикиро донистан дар кор як бор дигар хуш омадед ва дар охир фикру ақидаи худро мегуфтед акай масъуд аввал ай мағлуб пурсен рост мегӯед Акаш, ин ака бо голет зад марамад акай ира баъд роӣ кунем баъд барнома мара бисёр. адел нақад барнома бисёр чист? барномаи ҷолиб ҳамин вақт камтар ҳаяҷон зада мекунад ки саросима меша ихтагу мекунӣ уже агане бисёри калимаҳоро медонем шунавидаги ҳастем истифода аз сабабе ки вақт кам аст саросима аст як чой саросима дугохӣ мекунем сабук меша ака барои чоя шумо бигирем мо бой додем мо бой додем барои чоям оли заслужит кадаги нестем заслужит чӣ мешава ака ина нео худат гап зор не Бой додаги ака. заслужит арзанда буданд ана мо арзандаи ҳамун пиёлаи чой ҳамин барнома нестем ба ҳар ҳол барнома бисёр барномаи ҷолиб ҳар касе ки метавонад иштирок кунад як сатҳи забони беҳтарин, худша як баландтар беҳтарин мешавад беҳтарин бор дигар хуш омадед акай масрур шумо чӣ Салом. гуфтанӣ доред мо ҳам аввал аз як интихоби ҷои бисёр ҳам фарҳангӣ бисёр миллӣ ва шод ҳастем ки дар ҳамаи гуна як фазои бисёр ҳам муносиб қарор дорем ва барои чӣ пиёларо дар дастам гирифтем ки ин хел пиёлаҳову ин хел анами зарфу дигар ҳамаи чиз хулас ки ҳамин чиз 2 дақиқаи тоҷикие гуфтем дар воқеъ мо худмона 2 дақиқа не шояд ки 200 дақиқаи тоҷикида эҳсос кардем ҳам барнома ҳам анамин муҳит пурра хулас ки фарогири ҳамин буд барномаҳо ҷолиб ҳамин гуна барномаҳоро бисёртар кардан дар кор яъне ки на танҳо бо блогерон бигзор ки бо ҳама бошад бале дар ҳамин раҳрӯ дар кӯчаву дар дил хоҷое ки бошад бигзор ки ҳамин гуна барномаҳо бошад барое ки барои бастубанд кардани ҳамин барнома мо дидем ки чӣ қадар як омодагӣ буда чӣ қадар як тайёрӣ буд дар иҷа
اگر هر یک این خیل برنامه دا این قدر تیاری و این قدر شود، اگر فکر میکنم کمتر هم وقتی شما میره هم کمتر فکر میکنم که ایرا در دل خواجا کرده میشه و در این قدر باغ و پارک دیگری که برای در کوچه های شهر در همین گلگشت و خیابان هایی که امروز برای تمامی هم مردم محلی هم برای سیاحا تشکیل شده است، فکر میکنم که استفاده بردن به نهایت به موقع است. برای همه شما که نمی برنامه را در سطح بلند آماده کردین تشکری به اندازه. بار دیگر به شما نیز ما تشکر میگویم و در آخر همین چی رو قید کردنی بودم نسبت یکای مسئول بسیار کلمه ها رو شما ترجمه اش رو دقیقاً گفتید و از برنامه بیرون نیز خیلی که در اینجا ما قید کردیم. من دانشگاه با دیپلم سه ختم کردم. از همین لحاظ شما باید یک آدم مولتی فونکت آوردی خط یک ترجمان یک حریفی بقوت بمونه اکای ابوبکر دا کمتر وزن‌تر غلطید وابسته از این ما امیدوار هستیم که برنامه خیلی خوب اومد و با دیگران نیز توصیه میدیم اومده در این برنامه اشتراک کنن و ما حرکت میکنیم خیلی که اکای مسئول قید کردن در کوچه و بیابان ها این گونه برنامه ها رو تشکیل کنیم تا که مردم ما دانستن زبان دولتی دانستن زبان تاجیکی حتمی است میگذار که آنها زبان خود را دانند و در همچنین بلاگران در ویدیو رولیک های خود استفاده برند. بار دیگر خوش آمدید تا برنامه های آینده. سلام.